рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем, бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. видеоро сар мекунем ай хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исвара, 15 микрорайон, 6 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст, об ва светаш ҳаст, документош 100% аст. кухни, баня дар дохили хона аст, гирдаш маҳкам аст ба семинблок, 20 дарахти мевадиҳандарам дорад. документош 100% аст. нархаш 300 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротона дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед, видеоро тамошо кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 8 сотиқ заминай, 3 дар хона, фундаментиш рехтагӣ тайёр, об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. нархаш 50 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шарора, 3 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст, баня, кухни дар дохили хона аст. хона без ремонт, коробка аст. документош 100% аст. об ва светаш ҳаст. нархаш 180 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. аз Душанбе то Шарорара 6 километр. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, 7 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст, баня, кухни дар дохили хона аст, об ва светаш ҳаст. ремонти хона миёна. документош 100% аст. нархаш 250 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107, соли бароришаш 2010, объём мотор 1.7, сӯзишворияш бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 1 сола документ дорад. состояние мошин 100% аст. нархаш 35 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшӣ.
мошини фурӯшӣ, вазн 2115, соли бароришаш 2006, объём мотор 1.6, сӯзишворияш бензини холӣ, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состоянии мошин 100% аст, ягон дард надорад. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 16000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Opel Astra F, соли бароришаш 95 сол, объём мотор 1.8, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. состоянии мошин 100% аст, ягон дард надорад. срочно фурӯхта мешавад. нархаш 29000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka, соли бароришаш 95, объём мотор 1.8, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. яксола документ дорад. состояниш 100% аст, срочно фурӯхта мешавад. нархаш 45000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар мошинои фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ Газел, соли бароришаш 2006, объём мотор 2.5, сӯзишворияш газ ва бензин, коробка передач механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состоянии мошин 100% аст, ягон дард надорад. сабаби фурӯхтанаш срочно сум лозим аст, ба ҳамин хотир мефурӯшад. балондои мошин 100% аст. нархаш 27000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, о савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротонро дар комментария бинависен. агоҷои хонаи агоҷо мошин, агоҷои заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротонро дар комментария бинависен. мо фикрҳои шуморо мехонем. агоҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамунҷа видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай. кадоме дар видеои ман лайк мемона, мо дуо мекунем ки паго соҳиби инам қадар пул шава ва проблемаҳоишон тамом шава.